Ассалому алейкум, ҳамсаҳбони азиз. Лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. Чиз дар бораи инсонҳое ки ба асаби шумо мерасанд, ку гапҳои паст баланд мезанед. Чӣ ки метавонам менависам. Ин гуна инсонҳо модари ман девона бида мегуфт, не ки ино инсонҳое ҳастанд, ки дар як журнал хонда будам, менавишт вампира ино ба ин гуна суханҳо аҳамият натиҳен. Касе мисол одамиҷа блогер боша агар аҳамият натиҳен, просто блокшон кунед тамом. Баъд одамое ки агар тамошобин агар шумо кас асабот набаред мекардагӣ бошанд, бо он одамо шихез накунед, гап назанед. Гӯяд ки ман вақт надорам. Медонӣ ман пухтупаз дорам, ман бояд кори хона бояд кунам. Дугонаҳое ҳастанд, ки чӣ мегӯянд, ба он дараҷаи аз шумо мепурсанд, ки ту чӣ хеле таом мепазӣ, чӣ хеле нагӯен. Ҳеҷ гоҳ дар бораи пухтупази хона ягон чиз нагӯед, дар хитон бо як мушкили дига меорен. Чӣ хеле кирта мепӯшед, чӣ хеле чӣ мекунед, гап назанед. Ту чӣ хеле ангуштарин дорӣ, ту чӣ гӯя ки ба ту дахл надорад. Ҳамин саволи шахсия фақат ҷавоб натиҳен, ба онҳо мегӯяд ассалому алейкум, хайр, саломат бошед. Ба одамое ки асабои шуморо вайрон мекунанд, ку хеле кунед. Бигем пас устуш пасуя кунед, мағз монем ге. Дига бигем ноли ба як вақт мебинем, балки гӯям ки надидем, бигем охир ман корим бисёрае. Китоб хонед, кроссворд пур кунед. Гирен як чӣ мегӯянд, хона як пухтупаз, интернет ҳама чиз ҳаста, ку интернет таоми нав ёд бигирен, пухтупаз кунед. Як дузандагӣ як шинос ман Тоҷикистон интернет бофандагиро ёд гирифт. Ман бофандагиро дар мактаби Тоҷикистон Россияда як бор бекор шудам. Барои бачаи ҷиянда жикет бофтам. Ба спец қатӣ бофта метавонам. Дар мактаб мо дар вақти СССР муаллимаи меҳнат бофандагӣ нишон дод. 22 талаба 9 духтар будем. 9 духтар будем. Ай 9 духтар фақат ман бофандагиро ёд гирифтам. Ман жикет, ҷуробам хачо бофтагием барои хонагиам, ба бародарам, падарам, модарам дар жемпири осмидор бофтагием, хеле жикет бофтагием. Бони расиядам охирон бор як 3-4 сол пес, 5 сол пес бофта будам якта жикет барои ҷиян ва бачаша рӯй кардам. Намерасида. Ёд гирем мисол ҳунар биязмуд, падар мегӯяд ки шоир бузург ҳунар омӯз ки аз ҳунармандӣ дар кушоӣ даромадӣ. Вақте ки шумо ба як машғул бошем, ку ҳеҷ гоҳ ба одамое ки гапҳои мусбӣ мегӯянд, ку аҳамият наметиҳед. Ина ман яки видео мисол бинем, ман хел вай мекунам, озиш ба нишон диҳам. Хел дар варақҳома менависам, дидед дар варақҳо менависам, дидед менависам. Бинед хел барнома тайёр мекунам ва ба шумо гап мезанам. Дидед хел барнома тайёр мекунам ва ба шумо айрон ҳам мавзӯъ тайёр мекунам, ба шумо гап мезанам. Ман вақти сархорӣ надорам, қатъи хел одамо бишинем гап пошон ҷавоб бидем. Аввал ҷавоб медодам, баъд ба фикр омадам, чӣ дар кора ин гапо, қатъи ман вақт беҳуда сарф карда. Арабо мегӯянд, ки вақт мисли вай аз шамшир аст, аз тиреза айдар медорад, аз тиреза мебурад. Мезанад, хабар медиҳад соҳибша, ки биги мара истифода бар, накардӣ, истифода набурдӣ, мебарад мерад. Русум мегӯянд вақт пул аст. Вақт ин чиз қиматбаҳо аст. Вақтатон ҳеҷ вақт беҳуда нагзарон. Ҳоло ки инсон аз дунё ки гузара, ба ғайр аз ибодат, аз се кори дига мо пурсида мешавад. Дар назр Аллоҳ ҷавоб медиҳем. Дар бораи ҷавониямон, дар бораи илмамон чӣ хел гирифтем ба одамҳо расонидем, дар бораи пулу боигарӣ чӣ хел ба даст овардем ва чӣ гуна онро мисол сарф кардем. Ҷавониётонро беҳуда нагзаронед. Илм гирен, талаб кунед, ҳунар омӯзен. Як кор ҳеҷ кор намекунем. Модар ҳаматӣ мегуфт, ки ҳеҷ кор намехоҳӣ кардан. Хор равед мегуфт. Як лаҳза хобе аз гӯшти гов. Хор равед мегуфт, асаботон хушрӯ ором ба воя мерасанд. Модари манам хеле мегуфт, мегӯяд китоб гирем бихонед, ё як кори хонаро бихоҳед кардан кунед. Накунед, хор равед мегуфт. Беҳуда гапзанӣ моро дар хона, дар оилаи моро намегузоштанд, ки аз гапи кӯчаро мегуфтанд ба хона наёр, гапи хонаро ба кӯча набар. Моро намехоҳад калон карда. Ҳеҷ гоҳ мо ягон чиз дар хона ба ғайр аз вазифаҳои мактаб ё ки аз корҳои мактабӣ, аз чизе ки дар мактаб мешед, чӣ мегӯянд, барномаҳои мактабӣ, мо ягон чиз дигара дар хона мо қисса намекардем. Бале. Барои ҳамин чӣ мегӯянд, фақат бояд ки вай бошем. Бо корҳои муфид бояд ки чӣ бошем? Машғул бошем. Кори мусбира касе ки гапҳои ноҷо мегӯяд, ҳуй бихӯ бигӯяд инҷа. Ҳуй бихӯ, инҷа ҷои ту нестай. Гуфти русо ки по адресу мегӯянд, ку ҳуй бихӯ. Русо мегӯянд, ку иди гулияев ҳастия. Ҳамин гин. Барин ай пас кортон ман харонарасто мегӯям, ман кор бисёр вақти сархора надорам. Мегӯям кори бисёр дорам. Як чиз фикра биёрен, як коре биёрен, ки бигӯем ки маърака ҳай, барои маърака хеле кандак кора, барои тӯй дорем мисусу. Як кора биёрен, нияти не қатъи бигӯем гапа. И халос мехӯрем. Ҳамине набошам, саволоти намекунанд, ки дар ҷонтон мезананд. Хоб, лайк ва подписатсия илтимос фаромӯш